ассалому алайкум тамошобинони азиз, ток шоуи Печутоби замонро оғоз менамоем. Меҳмонони азиз ба студии телевизиони см-1 мустақили якум ҳамаи шуморо хушомадед мегӯям. Имрӯз мо дар бораи ҳуқуқи коргар суҳбат мекунем. Бинобар ин мавзӯи имрӯзаро коргар ҳуқуқ дорад унвон гузоштем. Пеш аз он ки андешаҳо шунида шаванд, мо байни шаҳрвандон як пурсиши афкори ҷомеаро гузарондем. Якчанд фикрҳоро вобаста ба мавзӯи имрӯза пешкаши шумо мекунем. Марҳамат, тамошо кунед, сипас суҳбат менамоем. ҳуқуқи худам медонам. ишқили декретной буд барои бачаҳо ва хомӯш медодам. ҳуқуқи ман ягон бор дар корхона, дар ягон ҷо поймол нашудааст. То, что полагается по закону, то это выполняется. По гзоту, трудовому гзоту выполняется все пункты. وقتی این کار میکردیم همه چیز مهیا بود. وقتش اولی که میدادن، وقتش من آبش که میبرامدیم، من این 2013 قضاها بود، ناز بود وقتا. در دوره حال نفقه هم وقتی که من کار میکردم همه حقوقهای من حمایت کرده میشد از طرف دولت، از طرف راهبران. همه حقوقم طرفداری کرده میشد. حالا که کار نمیکنم هیچی گفته نمیتونم. من نماینده روزنامه جمهوریت در ولایت بودم. از بس که خود جمهوریت در تلاش حقیقت و راه ندادن به کمبودی‌ها هست، در اداره ما این خیل حادثه که من حقوقم پایمال کرده باشند نبود. برعکس به من امتیازها داده بودن، ماشین داده بودن. این از راهبر وابسته. همیشه ما از جهت مادی و معنوی و حقوقی دستگیری میکردن. آیا در کارخانه یگان بار حقوق شما پایمال شدگی می همچون کارگر؟ نه یگان بار. کدام حقوقی میدونید؟ حقوقی کارگره؟ حقوقی کارگره؟ همش میدونم. یک دو مثلا در وقت رخصتی مهنتی میبروید؟ البته و یگان بار این مشکلی شدگیش نیست از طرف کارفرماها یگان بار. بعد اون که از دکرت برونده کار می‌آمدید به مامانیت کار قبول می‌کردن؟ البته خیلی وقتا مامانیت نشده است یگان بار. از روی تجربه کاری من دانشگاه دولتی حقوق بیزنس سیاست به کار میکنم. قریب 20 سال شد، لیکن یگان بار خیلی حالت واقع نشده است. با من شخصا همه حقوقای من ریایا میشدن و از روی قانون همه طلبات‌های من اجرا میشدن. من از روی تجربه خودم با من این حالت واقع نشده است. дар мисоли наворе ки тамошо кардем, аксарият замони гузашта, яъне вақте ки ман кор мекардам гӯён андешаи худро баён кардан. Лекин имрӯз вазъияти имрӯза чиро нишон медиҳад? Вақте ки коргар аз муаммои худ, аз проблемаҳои худ намегӯяд, вай ё ин ки ҳуқуқҳои худро бисёр хуб медонад, ё ин ки умуман намедонад, ё ин ки як тарсу эҳтиёткорӣ ҳам ҳаст. Кадоме аз ҳамин ҳолатро шумо мушоҳида мекунед? албатта баъзе корхонаҳо ҳастанд ки кормандон ҳуқуқи اعتداری خود کفالت خود رو دونند هم، لیکن بنابر وضع اقتصادیشون و از جای کاری خود رو برای بای ندادن از همین چیزها خودداری میکنند و اونها همون کفالت و امتیازهایی که حکومت جمهوری تاجیکستان، کودکس مهنتی جمهوری تاجیکستان، کانستیتوسیای جمهوری تاجیکستان مقرر نموده است، قسماً برخوردار میگردند. خب تشکر، سلامت باشید. مثلا شما همچون کارگر حقوقهای خود رو میدونید؟ من همچون کارگر حقوق خود را نمیدانستم. وقتی که من بعدی که از رخصتی بعدی تولد به کار میبرامدگی شدم، طریق تلفن از معلم بزرگوف مصلحت پرسیدم. این کس بند بودن، از اتفاقی کسب رفتم. بعد طریق تلفن از این کس پرسیدم که من حقوقی به کار برآمدن دارم. بعد معلم گفتن دارید. раис бояд шумо ба назди раис равиду як моҳ пеш огаҳӣ кунонед ки ман ба кор мебароям, лекин ҳуқуқи маро поймол кардам, маро ба кор қабул накардан, гуфтанд ки ҷой банд, ҷой холӣ нест. баъд ман гуфтам раис ин хел ҳуқуқи ман, ин хел ман пурсидам, ман назди иттифоқи касаба рафтам, неки он кас маро гӯш накардан. гуфтан аризаи худро нависед ки барои нигоҳбони кӯдак 3 сол ба ман چیزی رخصت زید. گفتم من راضی نبودم. خیلی شعبه کادرها زنگ زدم، من مجبور نوشتم. لیکن من فرزند شما چند وقته؟
фарзанди ман 1 солу 6 моҳа мешавад, моҳи феврал. баъд муаллим гуфтан 1 маҳ пеш огаҳӣ кунонед бояд рафта. ман огаҳӣ кунондам, не гуфтан ҷой банд, шуморо ман ба кор қабул карда наметавонам. Яъне алҳол шумо аллакай аризаи худро навиштед ки то муҳлати 3 сола шудани кӯдакатон? Навиштам. Ман гуфтам раис ҳуқуқи ман, масалан ман ҳуқуқи худамро пурсида ман аз шумо омадам. Не гуфтан ки ҳуқуқи меҳнат ба кодекси меҳнат нависта ки агар аз ҳар ду тараф розӣ бошад, баъд ман шуморо ба кор қабул карда метавонам. Агар аз як тараф бошад, наметавонам. Масалан ман дили ба кор баромада набуд, лекин раис нахостам. фаҳмо, масалан дар ҳамин маврид биёед андешаи шуморо мешунем. Масалан дар мисоли ҳамин зан ё ин ки умуман дар маҷмӯъ зане ки ҳомиладор аст, хуб дар давраи масалан то ҳомиладорӣ ё баъди ҳомиладорӣ вай чӣ хел ҳуқуқҳоро дорад? корманде ки ба рухсати ҳомиладорӣ ва таваллуд мебарояд, то таваллуд кардан, баъди таваллуд кардан то синни 1 солагӣ бо пардохти як нишондиҳанда барои ҳисобҳо, кӯмаки иҷтимоӣ ва то синни 3 сола шудан, дар ҳамаи ҳамин марҳила ҷои коргар нигоҳ дошта мешавад. агар корфармо ба ҷои ҳамин одаме ки ба рухсати ҳомиладор баромадагӣ ягон коргари нао гирад, бояд ки вай дар фармоиши худ калимаи муваққатан дар давраи рухсати ҳомиладорӣ фалон корманд, ҳамин корманд ба кор гирифта мешавад. дуруст қайд кардам. ин одам ман ба телефон кардагӣ, хай ман инои ҳамитоба дидам, ман ба бисёр телефон мешад. мо тариқи телефонам маслиҳатҳои ҳуқуқӣ медиҳем. корфармо тибқи талаботи моддаи 225 кодекси меҳнати ҷумҳурии Тоҷикистон дар кадом вақте ки хонаш ба шароит мешаду фарзандаша ягон кас нигоҳубӣ мекардагӣ шавад, вай ҳуқуқи ба кор баромадан дорад. фақат 1 моҳ пеш аз баромадан ба кор корфарморо огоҳ кард. шумо огоҳ карда будед? огоҳ карда будед, лекин бо вуҷуди ҳамин шуморо имкони ба кор қабул кардан ё надоштанд ё нахостанд? Акнун нигоҳ кунед шумо банд. баъди ин баромади худ шумо ҳарос ё тарс надоред ки шуморо баъди 3 сола шудани кӯдакатон боз ба ҳамон ҷои кори пешинатон ба кор мегирад? Не, чунки ман аллакай ҳуқуқи худамро фаҳмидам. ташаккур, саломат бошед. хуб дар ҳамин маврид бисёр мехостам ҳамин гуна ҳолатҳоро шумо ҳам назорат мекунед? аку инҷо як муаммо мешавад ки вақте ки шаҳрванд ба рухсати ҳомиладорӣ ва таваллуд мебурад, баъд аз рухсати ҳомиладорӣ ва таваллуд баромадан омада ба назди роҳбараш барои 1 солагӣ ариза мекунад. ба тариқи ариза вай ба рухсати нигоҳубини кӯдагӣ то 1 сола метиҳанд. баъд аз он барои нигоҳубини кӯдагӣ то 3 сола боз омада ариза мекунад ва яш бе пардохти чӣ хеле ки гуфтам як нишондиҳанда намешад. ва аз тарафи кормандон низ муҳлат нагузашта пешҳа то 3 солагӣ намешинану баъд аз 2 сол ё 2 солу 5 маҳ шудан баъд ман омада кор мекунам мегӯям. албатта дар ин ҷода корфармо ба ҷои он нафаре ки дар рухсати нигоҳубини кӯдак буд, дигар кас ки аллакай шартнома баста ки дар асоси аризаи ҳамин шаҳрванд, дар асоси кодекси меҳнат шартномаи ба муҳлати муайян, гӯё ки ҳангоми ин кас рухсати ҳомиладорӣ буданд то рухсати нигоҳубини кӯдакшон тамом шудани ин кас ки бастагӣ. дар ин ҷода корфармо наметавонад ки ин одамро ҷавоб диҳаду ин шахсе ки муроҷиат кардагиро ба кор гирад. ҳамин ҳам бояд ки шаҳрвандо ин ҳолатро ба ҳисоб гирифта баъд аз донистани ҳамин ҳуқуқ бояд ки муроҷиат кунанд. инҷо гуфтам мумкин ино чӣ хеле ки гуфтан агар рафта муроҷиат кардагӣ бошанд ҷои корашон нигоҳ дошта мешавад. агар муҳлати аризаи рухсати ино нагузашта ино пеш аз муҳлат рафтагӣ бошанд, корфармо метавонад гӯяд ки шумо метавонед баъд аз ба охир расидани муҳлати рухсатитон омада бид, ман шуморо бо ҷои кори пешинатон таъмин мекунам. ҳозир ҳаминҷо як чизи дигарро ман боз аниқтар кардан мехостам. ин проблемаи як нафар не, ин проблемаи чандин нафар, онҳое ки маслан айни ҳол моро тамошо карда истодан, он занҳое ки маслан шояд ҳамин айнан ҳамин ҳолатро аз сар гузаронданд. ин ҳуқуқи зан мебошад. хоб зан шароити чӣ хеле ки ино гуфтаанд, кадом ҳолат шароиташ вай кунадигар беҳтар кунадигар, ҳамон вақт мана 1 маҳ пеш биромада ариза дода корба даромадан ба ҳуқуқ дорад. ин кас гуфтанд аллакай огоҳ кардан, лекин бо вуҷуди огоҳӣ қабул накарданд. қабул карданашон зарур ба шарт, чунки шартномаи меҳнатиро мегӯям ки то бозгашт аз рухсати нигоҳубини кӯдак ё ин ки бармегӯяд.
қай гашта мебиёб ин ҳуқуқи зан соҳиб монда ҳамаи шӯъбаи кадрҳо мо дар муроҷиат мекунад мо ина фаҳмонда метим ин хел проблемаи мо бардоштагӣ ҳозир айни ҳол аллакай ин кас ариза навиштанд то синни 3 солагӣ кӯтак акнун дигар ҳеҷ илоҷи масалан ислоҳ кардани ҳамин ҳолат нест агар ино ариза навиштагӣ бошад ҷои ин одами дигар кас ки ва шартнома меҳнатӣ бастагӣ бошад вақте ки ино муроҷиат мекунанд ё кори ҳамуна метиҳад агар дода натавонад кори ба ҳамун муносиб ба ҳамун баробарро пешниҳод мекунад мегӯяд ки шумо манин шӯъбаи кор мекунед манин шӯъбаи кор ҳаст агар хоҳед омда кор кунед лекин вақте ки ин шахс ки шартномаи меҳнатӣ бастагӣ ин шахс пеш аз муҳлат корфармо ҳуқуқ надорад ки шумо окун равед ино кор бомда фаҳмо ин кас баҳс карда метавонад ҳозир ҳам дер нашудааст ҳуқуқҳои худро хуб дар ҳамин маврид мо ҳамин ҷо андешаи он нафаре ки хуб роҳбари ҳамин масалан коргоҳе ки ин зан кор мекунад роҳбар ҳастанд мо ҳатман кӯшиш мекунем ки андешаи он касро ҳам дар ҳамин барномаи худ ҷой дода бошем барои он ки фикр дутарафа бошад яъне ҳар ду тарафро мо шунида тавонем ва мо ваъда медиҳем вақте ки ба кор фаъолият мекунам гуфтанд раис гуфтанд ки ба ҷои он кас мо ҳамчун як мутахассиси сармутахассис ба шӯъбаи техникии истеҳсолӣ қабул кардаем муваққатан он касро ба кор қабул кардем аз рӯи кодекси меҳнатии ҷумҳурии тоҷикистон ва ин иншоот дар наврӯзи байналмилалӣ ҳамчун иншооти ҷашнӣ ба дӯши ҳамон корманди мо вобаста карда шудааст айни ҳол муҳлати шартномаи он корманди мо ба итмом нарасидааст ва фаъолияти он касро мо қатъ карда наметавонем агар ба кор баромадани зарурӣ доштанд ягона ҷое ки ба айни ҳол ҷое ки мутахассис зарур буд ин шӯъбаи лоиҳакашӣ ва банақшагирӣ буд ба ҳамон ҷо ба кор таъмин карда метавонистем вақте ки бо сардори идора ҳамсӯҳбат шуданд ба ман огоҳ карданд ки ман кор кардан намехоҳам то синни 3 солагише барои ҳамин ман гуфтам ки агар ҳамин ҳодиса бошад агар шумо беасос аз рӯи кодекси меҳнати ҷумҳурии тоҷикистон айни ҳол вай карда наметавонед барои асос шуданаш шумо бояд ки ариза нависед он кас омадан бо хоҳиши худ ариза навистанд ки ман нигоҳубини рухсатии кӯдакамро то синни 3 солагиаш давом медиҳам ва ҳангоме ки кӯдаки он кас ба синни 3 солагӣ мерасад 1 моҳ ё 2 моҳ пеш аз муҳлат ба идора омада ба сардори идора огоҳ кунанд мо вазифадор ҳастем ки он касро ҳамчун сармутахассисе ки фаъолият мебаранд барои фаъолияти давом додани фаъолияти он кас бо кор таъмин намоем дар мавриди ҳамин ҳуқуқҳои коргар ба мо боз бештар маълумот медодед чӣ хел ҳуқуқҳоро дорад коргар боз албатта дар ин масъала ҳуқуқҳои коргар бисёр аст асосан агар мо гирем ҳуқуқи коргар оид ба ҳифзи меҳнат пеш аз дохил шуда ба кор корфармо бояд коргарро бо шароити меҳнат ҷои хатарнок ҷои зараровар корҳои вазнин мисоле мехело бояд шинос карданашон дар кор барои кор ба дар омадан дар оянда дар фаъолияти корӣ ҳуқуқҳои худо коргар ҳамчун коргар ҳисоби гирифтани дастурдиҳии оиди ҳифзи меҳнат ҳар хел кӯмакпулиҳо агар ягон хел ҳодисаҳои нохуш шуда агар тафтиш гузаронидан бисёр ҳуқуқшон бисёр оиди ҳифзи меҳнат ба хуб дар мавриди ҳамин ҳуқуқҳои коргар мо боз дар идомаи барнома боз муфассалтар камкам истода мегузарем албатта ҳамеша ҳамин ҳуқуқҳои коргарон риоя мешавад шумо ҳуқуқшиноси иттифоқи касаба ҳастед ва шумо вазифадор ҳастед ки ҳуқуқи коргарро ҳимоя кунед манфиати коргарро шумо албатта ба риоя мегиред ба назар мегиред ҳамин ҳуқуқҳо ҳамешагӣ риоя карда мешаванд таҳлилҳо муроҷиатҳо чиро нишон дода истодааст хай аз ҳамин реза суҳбатҳо худаш маълум шуда истодааст ки дар баъзе ҳолатҳо роҳбарои корхона ба қонуншиканиҳо роҳ медиҳанд ин аз надонистани ҳамон қонун аз ҷониби роҳбар ё ин ки умуман дониста риоя накардан не аз надонистани қонун ман бисёртар ҳамихел фикр мекунам ки хуб мешуд ки ҳамин роҳбарони корхонаам бисёртар бо ҳамин иттифоқҳои касаба ҳамкорӣ мекарданд гуфтам мумкин мо иттифоқҳои касаба як ташкилоти бонуфуз дар ҳамаи ташкилоту муассисаҳо мо иттифоқҳои касаба намояндагии худро ташкил кардагӣ бо ҳамаи онҳо семинарҳо мисҳои мудаввар ташкил карда меистем ва албатта ҳаракат мекунем кӯшиш ба харҷ дода истодем ки дар ҳамин ташкилоту муассисаҳо ба қонуншиканӣ роҳ надиҳанд чунки
اساسا در اونجا کارگرها فعالیت میبرن. خیلی که در اینجا من از من پیش برآمد که دیگه قید کردن کارگرها بسیار حقوق دارن. یکی از این حقوق ها گرفتنی رخصتی های بیمزد. بعضی حالت ها رهبر کارخانه رخصتی بیمزد نمیدن. بعضی حالت برای ادامه دادن تحصیلش در برابری کار بعضی آدم ها هم کار میکنن هم تحصیل میکنن. برای همون جواب دادن بسیارها معما پیش میارن که ما این جواب تیم کیم کار میکنند. قانونگذار در همه سندهای معیاری حقوقی در کدکس مهنت پیش بینی کرده است که کدام کسی که در برابری کار با میخواند وای به رخصتی تعلیمی دهد. همین رخصتی بیمزد مهلتش چند مدت است؟ چند روز دوام کردنش ممکن است؟ قانونگذار مهلتش نداده است. اگر کارمند در اساس عریضه‌اش یگان سبب‌های به مثال میبرد که وضع عائلوی کدی یگان چیز که اساس پیشنهاد میکند مهلت رخصتی بیمزد در موافقه بین کارمند و کارفرما معین کرده. یعنی یک چند ماه هم ادامه کردنش ممکن است. تشکر، سلامت باشید. اینجا یک چیز مرحمت پورا کردن میخواهید؟ البته من گفتنی هستم که ما برای چی ما 15 روز میگوییم؟ برای اونکه از 15 روز زیاد شودگار و باید همون کارتشکی تیدو گفتگی هست شعبه کادرها همجور قید نماید. چونکه کارمند از 15 روز زیاد شودگار حقوقی همون ماه برای اتپسکه بهش داخل نمیشه. برای همین ما میگوییم که از 15 روز زیاد نتیتون شودگار 15 روز. این میشد حالتایی که و زیادتر وقتی که زیادتر میشد و البته شعبه کادرها این مسئله قید کرده میگیره. حاضر در مورد رخصتی بیمزد گفته ایستاده شما. تشکر، سلامت باشید. خب در همین روند فعالیت شمایان باری هم همین معماهای حقوقی با کارگر رخ داده است؟ شرطنامه هایی که بسته میشود البته حسابی که حاضر قوی کاری جاده است در شهر و ناحیه ها غیر قانونی و 025 واحدی کاری میگیرند. حالا که از روی قانون ممکن نیست. برای چی؟ برای آنکه آنهایی که با وی گرافیک کاری ناپوری کار میکنند مزد مهنتشان از مزد مهنتی مینیمالی کم نشدن است در کار. اگر مثال گیریم صاحب مواد 0.25% گوییم یک وی خورده گیریم اگر کارمندی خورده و مزد مهنتش 450 سومان 0.25% بگیرد و چند پول میگیرد؟ همین کارگر در دیگر کارگاه هم باز 0.25% دیگر به کار قبول شدنش ممکن؟ ممکن. دو جای کاری و تا یک واحد کاری در بعضی حالات تا یک واحد کاری اجازه است. چونکه یک واحد کاری اساسی در جای اساسیش کار میکنه 0.5 واحد کاری بیرون از وقت کاری خودش و کار کردنش حقوق دارد. باز همون سوالی که من گفتم عیناً تکرار میکنم باری هم در کارگاهی که شما کار میکنید همین گونه معماهای حقوقی بودن بین کارفرما و کارگر و شمایان همچون نمایندگان اتفاق کسب چه خیلی همون معما رو بهره حل شدنش مساعدت کرده توانستید؟ این خاموشی مرا به یک فکر میبرد یا اینکه در همون کارگاه تماما حقوقها به پورگی ریایا نمیشوند یا اینکه کار بسیار خوب براه مانده شده است یگان قانون شکنی یا حقوق ویران کنی نیست. اونجایی که شما فعالیت دارید باری هم یگان معما یا نافهمی ها شده بودن؟ در این سمت اگر راست یگان معما شدگی نباشد ما یک مسئله که حاضر در من آینه نیلگون و پرسشنامه که شد نشان دادن بسیار حقوق میدانم و میخوای گفتاسه هم تو اگر گرید یک مسئله و معما خودی اگر در سطح جمهوری گویم هم هست همین چیز وقتی که دوری شوروینده اگر که من کلان سال یادشم باشد یک سال به 2 مراتب شنبگی میشد همون یک پیش از روز تولد ولادیمیر ایلیچ لنین بعد پیش از انقلاب اکتبر میشد همون باشدم همه کسی برآمده غیرت کرده مهنت میکردن همون مسئله همون روزی شنبگی پرداخت میشد و کارگر پرداخت میشد همون مسئله که مبلغ جمع میشد با روزگی کلکتیوی مهنتی
ба ягон кори ҷамъиятӣ ягон кори фоиданок равона карда мешуд ё пардохт мешуд коргарова. ҳамин нағз мешуд ки ҳамин масъала ҳозир бутун ба хиёли ман дида намешад. шанбеги бисёр ҳами мо розӣ обод кунем ватанамоя ҳама ҷо обод шавад, мо розӣ. лекин ҳамин агар масъалаам агар роҳбарияти корхонами шӯъбаҳои молиями агар вақти буҷаи солона эътибор бигирифта як маблағи муайянро агар пешбинӣ мекардану мо он маблағе ки ҷамъ мешад агар ягон кори ободониро равон мекардем ин хуб мешуд. Як ҳам неку аҳволи халқу коргарам беҳтар мешуду, як музди миёнае ки барои вақти нафақабароимӣ ё вақти рухсати меҳнатӣ бароишам як ёрдами калон мешуд. ташаккур аз шумо. бисёр як масъалаи аҷоибу муҳима бардоштед шумо. ташаккур. ва аз ҳаминҷо камтар муфассалтар меистем акнун дар мавриди ҳамин баргузории масалан чорабиниҳое ки ман албатта мефаҳмам аз замони шӯравӣ мондааст mehnati foydanoki jamiyatӣ мегӯем мо розӣ бо инаш ва инҷо розӣ шудан бо ин андеша дар мавриди масалан тозакорӣ ободкориҳо. лекин вақте ки коргар аз соати муайяншудаи кори берун аз он масалан изофатар кор фармуда мешавад ё дар мавриди иду айём ё масалан шанбег ё умуман аз як меъёр зиёд кор фармудани ҳамин коргар имрӯз ҳолати ҳамин ҳолат чӣ гуна барои монда шудааст? пардохтшаванда аст ё не? умуман муносибати шумо ба ҳамин масъала? ду терминология ҳаст. якташ кори ба ҳисоб нагирифта шуда чӣ мегӯн ненормированный рабочий труд мегӯн, бо якти дигараш аз меъёр изофа кор фармудан сверхурочный. аксарият корхонаҳое ки корашон ҳамин ба меъёр гирифта нашуда ҳамин ненормирований, барои ҳамин ташкилотҳо бисёртар рухсатҳои иловагӣ пешниҳод карда мешавад. рухсатҳои меҳнатӣ он чӣ ки давлат 24 рӯз пешбинӣ мекунад бо боли ҳамун ба мисол иттифоқҳои касба ман ҳамин ҳуқуқи худамро фаҳмидани ҳастам. масалан кори мо ҳам анамун хеле ки гуфтед ненормирований, яъне вақти соати мо номуайян бемаҳдуд аст. шояд аз саҳар, шояд бегоҳ, шабона то рӯзҳои иду айём ана михел, яъне бевақту соат бемаҳдуд. дар ҳамин маврид яъне вай бояд ҳатман аз маблағҳои худаш, аз фоидаи холиси худаш барои кормандони худаш рухсатҳои иловагӣ пардохташаванда, яъне бар замми 24 рӯзи рухсатии меҳнатӣ ман бояд як боз чанд рӯзи муайян то 6 рӯза мана иттифоқҳои касбова метиҳанд 30 рӯз. ҳамин дуюм, яъне давоми 6 рӯз ва вай ҳатман бояд пардохт шавад. дуюм акнун чӣ хел муайян мекунад масалан корфармо ки масалан ҳамин коргар давоми иду айём масалан чанд соати муайян кор кардааст ё масалан аз саҳар кор кардааст то саршави вақти кори ё бегоҳ баъди тамом шудани соати кори? ина агар ба ҳисоб гирид ин вақти бисёро талаб мекунад ва албатта роҳбари корхона бояд донад ки ҳамин корҳои шумо дар ҳақиқат ҳам корҳое ки ба вай меъёр гирифта намешавад. вақте ки дуюм терминология сверхурочный, баъзе ҳолатҳо мешавад ки ҳамин объекти ҳозир сохта шудааст иншоот, ҳамин ҷашни ягон рӯзҳои муайян ба ҳамин чиза мо бояд ки спорем, ба истифода спорем. лекин агар як смена ба кор кунаду ҳамун сменава 8 соат кор када буровад вай ба қариб 2 сол дар кор, мо вая дар муддати 2 моҳ 3 моҳ ҳамина истифода доданда. дар ҳамин ҳолатҳо роҳбарои доно чӣ хеле ки роҳбарои оқил мешинану ҳамина қарор мекунанд ки ҳамин мобайни 1 моҳ 2 моҳ ба ҳамина мо бояд 8 соат не, ҳамина 9 соат 10 соат ҳамин амеёр изофа кор кардагия ҳамин битона резанд ваяндаам як определёни ҳамун кубаш ба маблағ мегиранд ё ягон чиза созанд квадрат ҳозир ҳамин чизо ҳамин ба алоҳида маблағгузорӣ мекунад. дар ин вақт коргар ҳам шавқманд ин ҳолатҳо давоми сол ба пурра шуданаш мумкин не, як вақти муайян ба 1 моҳ 2 моҳ мешад ҳамин корфармо метавонад корманди худаша ҳамин ба ҷалб кунад сверхурочный, ҳамина маблағаша бо барзами маоши вазифавиш ҳамин қадар бо маблағ пардохт. саволҳо хеле зиёд ҳастанд. марҳамат. изофакорӣ ҳамин кодекси меҳнати ҷумҳурии тоҷикистон моддаи 79 ба танзим медарорад. изофакорӣ набояд ки дар як сол аз 120 соат изофа бошад. мисол ҳамин вай коргара
ҳамин 1 маҳ 2 маҳ 14 соат ё 12 соат корфармода аз меъёри муқарраре ки кодекси меҳнат муқаррар карда набояд ки изофа бошад. инчунин пардохти соатҳои изофакорӣ тибқи талаботи кодекси меҳнати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳар як соаташ ба тариқи 1 баробар. Агар як соаташ 1 сомон бошад, анам изофакорӣ бояд ки 1 сомон ҳисобӣ ва пардохта шавад. ҳоле чӣ хеле ки гуфтед кор дар рӯзҳои ид ва истироҳат, корҳои шабона, ани корҳои рӯзи ид ё истироҳата гӯем ва албатта бо чӣ хеле ки устод гуфтам бо амри роҳбари корхона мешавад. дар рӯзҳои ид агар ба кор ҷалб карда шавад, ҳисоб ва пардохти музди меҳнати он ба тариқи дукарата. Агар 1 сомон бошад 1 соаташ 2 сомон бояд ки музди меҳнат ҳисоб ва пардохта шавад. як саволи дигар, ҳамеша ҳамин ҳолат риоя мешавад дар коргоҳҳо? айни ҳол чӣ хеле ки мо санҷишҳоро рафзодем, асосан дар корхонаҳои давлатӣ, дар корхонаҳои бюҷетӣ ва корхонаҳои ҳозир корхонаҳои муштарак асосан мо санҷиш мемерем. Ҳамин ҷо ҳамин масъалаҳо ҳақиқатан ба солҳои охир риоя шуда истодааст. Маслан дар муассисаҳои мактабӣ ё то мактабӣ ҳамешагӣ он ҳуқуқҳое ки инҷо номбар кардем, масалан аз гирифтани ҳамин рухсати меҳнатӣ ё рухсати беморӣ сар карда то дигар масалан имтиёз ё ҳуқуқҳое ки коргар дорад, ҳамешагӣ риоя мешавад? муроҷиати шаҳрвандон оиди асосан рухсати ҳомиладорӣ, таваллуд ва баъди таваллуд, инчунин чуне ки қайд карда гузаштан изофакорӣ бисёр муроҷиат мешавад ва мо дар асоси қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи муроҷиати шахсони воқеъ ва ҳуқуқи агар бо воситаи телефонӣ бошад телефонӣ ва бо воситаи агар хаттӣ бошад имрӯзҳо то қадри имкон ёрии ҳуқуқии худро расонда истодем ва он ҷое ки кор ҳаст маълума камбудӣ вом мехӯрад ва кумитаи иттифоқи касби кормандони маорифи велми вилояти суғд дар асоси нақшаҳои корӣ ба шаҳру ноҳияҳо сафари корӣ анҷом дода асосан барои ҳифз ва ҳимояи ҳуқуқи кормандоне ки чунон ки гуфту гузаштед муаммои асосие ки ҳозир инҷо бо маълума қайд карда гузаштанд дида гузашта камбудиҳои ҷойдоштаро сари вақт яъне ки ба кормандон ёрии ҳуқуқӣ бартараф менамояд. 3 нафар посбон кор мекунад. Вақте як нафар ба рухсатии меҳнатӣ меравад, 2 нафари боқӣ монда ҳатман кори ӯро бояд тақсим кунанд. Дар ҳамин ҳолат масалан 2 нафаре ки аз меъёр зиёд кор мекунанд, онҳо пардохт карда мешавад маош барои онҳо иловагӣ? албатта пардохт карда мешавад. Барои чӣ пардохт кунем? маъмурият агар вайро кор фармуда истодагӣ бошад, мувофиқи ҳамон таъбили пешниҳодшудаи графики кориш ва пардохт пардохт карданашон дар кор соати кориҳошон. лекин агар дар мавриде ки ҳамон коргоҳ шояд низомномаи дохилии худро дорад ки дар ҳамон низомнома гуфта шудааст масалан 3 нафар посбон вақте як нафар ба рухсатии меҳнатӣ меравад, 2 нафар кор мекунанд ва маврида шояд ин 2 нафари дигар боз бо навбат ба рухсатии меҳнатӣ мераванд, якдигарро ҳамин хел иваз карда меистанд ва ин пардохт нашаванда аст. Дар ҳамин маврид то кадом андоза дуруст аст аз ҳамин ҳолат баромадан? музди меҳнат пардохт шуда. ин дар мисоли як посбон гуфта истодам, дар дигар ҳолатҳо ҳам ҳаст ҳамин гуна. ман ҳамбар калакак равшани анзам малиш طبق طلبات ماده 152 153 کودکس مهنتی جمهوری تاجیکستان کارفرما وقتی که یک کارمند بیمار می شود رخصتی و میبرد با کار به حاضر نمیشد میتواند موقتا وظیفه او را به دیگر کارمندان واگذار کند. خیلی کازی شما اینجا به پاسبان‌های مثال آوردید، در حقیقت این حالت ها هست. وقتی که 2 پاسبان وظیفه 3 پاسبان را اجرا میکند، راهبر کارخانه باید فوراً یک فرمایش میدهد در دوره رخصتی مهنتی همین یک پاسبان وظیفه همون پاسبان 2 پاسبان با 0.5% همون از بسته وظیفوی همین در دوره رخصتی همون بایش موقتا واگذار کرده میشه. واگذار کرده میشه و مبلغش البته پرداخت میشه. اینجا نظامنامه داخلی کارخانه یگان خیلی نقش بازی نمیکنه. نه اینجا ویران میشد، قانون ویران میشد، این ممکن نه. ما از زمان شوروی میدونیم که خوب وقتی شخص از کار میرفت یک حسابی کرده میشد، همون معاشی و یعنی به عباره روسی راسشودنوی میگرفتند. امروز هم همین حالت هست. аз кор рафтани якчанд мураббиёни муассисаи мо ҳамин хел ҳисобӣ карданд.
ҳамин кор шудаги будаги мова, лекин вақте ки муаммо нав шумо пурсидид дар бораи муаммоҳо пайдо шуданаш, роҳбарии ташкилоти мо мегӯянд маълума ҳамин хел муаммо пеши назар омдагӣ, ҳамина як бор аз шӯрои итtifоқи касаба як пурсид аз юрист, гуфта мегӯянд мо ин чиза мепурсим, ҳал мешавад ҳамин коро. яъне ҳар нафар вақти аз кор рафтан метавонад ҳамин хел ҳисоби карда маблағро гирад? ба фикрам ҳа, ҳуқуқаш ҳаст, ҳуқуқ дорад. хуб, марҳамат пурра кунед. мутобиқи моддаи 118 кодекси меҳнати ҷумҳурии Тоҷикистон амалӣ кардани рухсатӣ ҳангоми аз кор рафтани корманд. корманде ки дар давоми сол, дар давоми фаъолияти кораш то аз кор рафтан қисман ё пурра рухсати меҳнатиашро истифода набурдааст, ба ин корманд ҷуброн-пулӣ дода мешавад. дар давраи шӯравӣ ина расчётной мегуфтанд. корманде ки 6 моҳ 8 моҳ чанд қаде ки кор кардагӣ бошад, ҳамина ҳисобӣ мекунану албатта маблағаша рӯзи аз кор рафтанаш якҷоя бо музди маошаш пардохт карда мешавад. кӯмакпулӣ ҳангоми аз кор рафтан ҳаст, мутобиқи моддаи 51 кодекси меҳнати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳангоми ба иродаи тарафон навобаста буданаш. мисол мана артиши хизмати ҳарбӣ даъват шуд, вай неки кор кардан мехост, вай рафт, вай ба кӯмакпулӣ на камтар аз 3 музди маоши моҳона пардохта мешавад. ё инчун дар ҳолате ки маъюб шуд, бемор шуд, вай кор кардан мехост, лекин маъюб шуд, дар ин ҳолат ҳам ба вай кӯмакпулӣ дар ҳаҷми 3 маоши вазифаӣ пардохта мешавад, мутобиқи талаботи моддаи 51 кодекси меҳнат. ташаккур, саломат бошед. марҳамат, ба суҳбати мо пайваст шавед. ба андешаи шумо вобаста ба ҳамин мавзӯъ ва дар ҳамин самт, масалан идораи шумо дар ҳамин маврид хуб то кадом андоза салоҳият дорад то дар ҳалли проблемаҳои ҳамон коргар мусоидат карда бошад? тибқи санадҳои меъёре ки мақомоти меҳнат ва шуғли аҳолӣ ба пеш мебарад, пештари қонунгузорро як бор вай кунам, чунки баъзи шаҳрвандон пештар маблағ гирифтагӣ, ҳозир ҳам маблағҳо манъ карда шудааст. То соли 2018 то моҳи майи соли 2018 ҳамаи кормандоне ки аз кор озод мешаванд, номаст аз кадом асоскатӣ, бо хоҳиши худ ё ихтисоршавӣ, дигар сабокатӣ аз мақомоти меҳнат ва шуғли аҳолӣ 3 маҳ кӯмакпулӣ барои бекорӣ маблағ мегирифтанд. аз моҳи майи соли 2018 қонун ба тағйирот даромад. ҳозир фақат 2 категория шаҳрвандон барои гирифтани кӯмакпулӣ ҳуқуқ доранд. шаҳрвандоне ки ихтисор мешаванд ё шартномаи меҳнатӣ ба охир мерасанд. 2 категория шаҳрвандоне ки ҳамун асос, ҳамун сабаб ки аз кор мераванд, ба мақомотҳои меҳнат шуғли аҳолӣ муроҷиат мекунанд. баъд аз пеш аз муроҷиати мақомоти меҳнат шуғли аҳолӣ корфармо ва ба онҳо имтиёз дода мешавад. ҳафта ба як бор аз кор ҷавоб метиҳад барои дарёфти ҷои кори худашон. баъд 2 маҳ пеш мақомоти меҳнат шуғли аҳолӣ огоҳ мекунанд. рӯзе ки фармони корфармо коргар мебарояд дар бораи ҳамин ихтисоршавии кормандон, шаҳрванд ба мақомоти меҳнат шуғли аҳолӣ муроҷиат мекунад. мақомоти меҳнат онро ба қайд мегиранд ва маълумотнома метиҳад ки шаҳрванд дар ҳақиқат ба мақомоти меҳнат шуғли аҳолӣ муроҷиат карда дар қайди бекорон мебошад. баъди он чунон ки вай намояндаи хадамот гуфтанд, корфармо ӯҳдадор ки 3 маҳ кӯмакпулӣ метиҳад ба он корманд. 3 маҳ ҳар 3 маҳ шаҳрванд аз мо маълумотнома мегирад. дар ҳаҷми музди маоши охирон, музди маоши охироне ки шаҳрванд ҳамон коргоҳ ба кор кардагӣ 3 маҳ аз мо маълумотнома мебарад ки дар ҳақиқат шаҳрванд бекор. агар шаҳрванд баъд аз кор бирафт, баъд аз 1 маҳ кори дигар ба дарояд, мо вақте ки вай кори дигар ба дарояд, мо дафтарчаи меҳнати вай сабт мекунем, дафтарчаи меҳнати метиҳем. баъд аз 2 маҳ ҳамун шаҳрвандбо мо маълумотнома наметиҳем, чунки вай кор ба даромад. ҳамунҷо ба корфармо мефаҳмад ки вай шаҳрванд кор ба даромадагӣ уҷу кӯмакпулӣ 2 маҳаша наметиҳад. вақте ки 3 маҳ аз мо маълумот гиром рафт, вай корфармо 3 маҳи кӯмакпулиша дод ме, аз 4 маҳ кӯмакпулӣ аз мо мегирад. кӯмакпулӣ барои бекорӣ мегӯд 3 маҳ дар ҳаҷми охирон музди маош 50%, 40% ва 30% мегиранд. ин кормандоне ки аз кор ихтисор мешаванд. кормандоне ки ба охир расидани шартномаи меҳнатишон ҳаст, баъзе шартномаи меҳнатӣ ҳаст ва корфармоям коргарам пеш аз кор даромадан медонад ки ҳамун шартномашон 1 сола
баъзе барномаҳое ки кор мекунам аз 1 январ то 31 декабр ҳамун медонад ки ҳар ду тараф медонад ки ҳамун шартнома 31 декабр ба охир мерасад. ҳамун шаҳрвандонам омда акун ваҳо аз 3 маҳи ваешоно аз тарафи корфармо наметиянд, чунки ваҳо ихтисоршудагиш не. ҳар ду ҳолат беям бо шарте ки кӯмакпулӣ дода мешавад дар вақти корашон андози иҷтимоӣ 25% супурдагӣ бошад. ин ҳолатро агенти суғуртаи иҷтимоӣ нафақа дар давоми ҳамин коришон музди маош мебиёранд тасдиқ карда метиҳад. коргароне ки зиёда аз 3 сол собиқаи корӣ ва 18 моҳи тақвими вай мегӯ тақвими вай корӣ бесперерив 1.5 сол шуданаш дар кор анамун муддат ба аз ҷои кор охираншон музди маошашона бо тасдиқоти агенти суғуртаи иҷтимоӣ нафақа биёранд кӯмакпулӣ пардохт карда мешавад. фаҳмод, ташаккур. саломат бошед. маълима биёед бо шумо суҳбат мекунем. масалан дар ҷое ки шумо кор мекунед як нафар корманд бо ин ё он сабаб рухсатии меҳнатии худро пайи ҳам якчанд сол гирифта натавонист. хуб ин рухсатии вайро чӣ хел хуб ҷуброн мекунед? Вай тамом месӯзад, дигар гирифта наметавонад ё ин ки минбаъд боз пардохт шуда ё истироҳат гирифтанаш мумкин аст? ҳамин гуна ҳолатҳо буд? дар мо ин хел ҳолатҳо дида нашудааст. дар асоси ҳамун тартиби ба рухсат барои коргаро ки тасдиқ карда шудааст аз тарафи корфармо ва раиси кумитаи иттифоқи саба, дар асоси ҳамон ба рухсати меҳнатӣ мебароянд ҳар сола. агар корманд худаш нахоҳад ки ба рухсати меҳнатӣ барояд, бояд аризаи вайро гиранд ки ӯ намехоҳад ба рухсати меҳнатӣ барояд. ин ҳодисаҳоро надидаем. фаҳмод, ташаккур. дар ҳамин маврид ки андешаи худро мегӯяд? марҳамат. корфармо ӯҳдадор аст ба корманд дар як соли корӣ рухсатии меҳнатиашро пешниҳод намояд ва тибқи талаботи кодекси меҳнатии ҷумҳурии Тоҷикистон бояд ки ҷадвали рухсатии меҳнатӣ тартиб дода шавад ва корманд мехоҳад ё намехоҳад тибқи ҷадвал ва рухсатии меҳнатӣ равона мекунад. агар корманд бо сабабҳои оилави ягон ва яш агар натавонад вай ба тариқи ариза муроҷиат мекунад, рухсатии меҳнатӣ вай ба соли дигар ба тариқи фармон гузаронда мешавад. агар 2 сол ё 5 сол ё 7 сол рухсатии меҳнатчӣ истифода набурдагӣ бошад, ин аллакай гуноҳи корфармо аст. кодекси меҳнат дар инҷо интишор шудааст ки 2 сол паси ҳам надодани рухсатии меҳнатӣ манъ аст. ин албатта бо маблағ вобаста аст. анамин муҳосибон, анамин иқтисодчиён ина ҳамеша ҳисобӣ мекунанд ки агар вай 5 сол рухсатчӣ нагирифтагӣ бошад, соли 5 сол пеш рухсатии меҳнатӣ гирад, агар 1000 сомон мебуд, баъд аз 5 сол гирад, агар мумкин вай рухсатии меҳнатӣ вай музди маошаш баланд мешуд, 2000 сомон мешуд. анко қонунгузор мегӯяд ки чӣ хеле ки устод гуфтан мутобиқи моддаи 118 кодекси меҳнат бояд рухсатии меҳнатӣ пурра истифода нашуда ҳамаш пардохта шавад бо музди маоши охиронаш. вақт чанда 1000 сомон буд, неки баъд аз 3 сол вай маоша 2000 сомон шуд. ин рухсатиҳои меҳнатӣ 1000 сомониш ҳам 2000 сомонӣ ҳисоб карда пардохта мешавад. ин ҳуқуқҳои корманд, ин кафолати имтиёзҳое ки қонунгузор ба корманд пешбинӣ намудааст. яъне ҳамаи ин бо асос бояд бошад ва ин ҳаргиз мазмуни онро надорад ки корманд он нафаре ки маслан моро бахусус имрӯз шунида истодааст ё тамошо карда истодааст, вай ҳамон рухсатии меҳнатии худро махсус дониста нагирифта аз ин сол ба имсол вогузораду баъд боз маблағи зиёдро гирифта бошад. ин ҳаргиз чунин мазмунро надорад. ва як саволи дигар дар мавриди маслан рафту дар ҳамон коргоҳ ягон ҳодисаи нохуш ба амал омад бо коргар, дар ҳамин маврид чӣ хел маслан ҷуброн карда мешавад? мутобиқи талаботи моддаи 343 кодекси меҳнатии ҷумҳурии Тоҷикистон тамоми ҳодисаҳои нохуше ки дар корхона рух медиҳад бояд ба қайд гирифта шавад. тибқи талаботи қарори 462 ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бояд санади шакли N1 тартиб дода шуда. дар анами санади шакли N1 ки гунаҳкор буд, кадом масъалаҳо буд, анамиҷо қайд карда мешавад ки ҳамин санади N1 45 сол дар бойгонӣ нигоҳ дошта мешавад ва тибқи талаботи кодекси меҳнатии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳангоми фавти корманд ки аз ҳодисаи нохушӣ дар истеҳсолот рух дода ба вуҷуд омада буд, 60 моҳи музди миёнаашро ба оилаи фавтида бояд ки корфармо пардохт намояд. агар дар ҳолати гирифтани маъюбӣ, агар корманд ҳамонҷо кор карда истода буду ҷароҳат бардошта, дар натиҷа маъюби гурӯҳи якум ё дуюм шуд, дар ҳолати маъюбӣ 12 моҳи музди миёнаашро бояд ки корфармо пардохт намояд. инчунин тибқи талаботи анамин кодекси меҳнат ва қарори 661 ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон
илова ба он ҷубронпулие ки ба оилаи фавтида дода шуд ба сарбории анамон оилаи чанд кас чандта фарзандош ноболиғаш буд ба вай низ мутаносибан кӯмакпулӣ ҳармоҳина бояд ки пардохта шавад. ва ҳамаи ҳолатро ки муайян мекунад? гуфтем ки комиссияи махсус шояд таъсис дода мешавад. ҳолатро танзим медорад кодекси меҳнати ҷумҳурии тоҷикистон ва дар ҳолатҳое ки ҳодисаи нохуш дар истеҳсолот рух медиҳад, ҳолатҳое ки сабук ё ҷароҳати ҷисмонӣ миёна гирифтан, комиссияи махсусе ки аз ҷониби корфармо таъсис дода мешавад дар муддати 3 шабонарӯз бояд ки ҳамин тафтишот гузаронда шуда муайян карда шавад. خب از جانب کارفرما کمیسی مخصوص و اعضایان کمیسی شخصانی خالص هستند، از کسی وابستگی ندارند؟ анакун ба ҳайати комиссия анамун тафтишоти ҳозир нохуш дар истеҳсолот сардори шӯъба ё мудири ҳамун шӯъба шомил шуда наметавонад, барои он ки вай шахси чихел кунем заинтересован лицо вай алкай ҳавасманд аст, вай барои ҳаминам ҳамун шахс набояд сардори қитъа ё сардори баст аъзои комиссия шуда наметавонад. خب فهمه باز در همین فعالیت کاری شمایان چه خیلی مثلا حالت‌های بودند که شاید از جانب مثلا راهبر حقوق‌های کارگر ریایا نمی‌شدند و این حالت را شما اشکار کردید. البته کاربری نمودید که اون برطرف شد. همین گونه مثلا حالت در روند سنجش‌های گذرانده شده ما وقتی که سنجش‌های نظارتی می‌گذرانیم در نتیجه سنجش کمبودی‌هایی که اشکار می‌شوند کمبودی‌هایی هستند که وای برطرف شوند مهلت می‌دیم امر می‌دیم از جانب سرداری خدمات ما امر داده می‌شود. дар ҳолатҳое ки агар вазинкунанда бошад мо мутобиқи талаботи кодекси ҳуқуқвайронкунӣ маъмурӣ ҳатман ҷарима мекунем, ҷаримабандӣ, ҷарима аз 20 нишондиҳанда то 100 нишондиҳанда барои сопо роҳбарон ва ё шахсони масъул ҷаримабандӣ карда мешавад. ана ҳамин ҳолатҳоро дар раванди санҷишҳо вақте ки ошкор мешавад мо татбиқ менамоем. ё агар ҳолатҳои даст задан ба корҳои ҷиноӣ бошад маводҳои тафтишоти санҷишӣ мо ҳатман ба прокуратураи маҳал ё вилоят пешниҳод мекунем барои чораҷӯӣ ва андешидани чораҳои ниҳоӣ. вобаста ба кӯмакпулӣ яквақта ва ҷуброни зарар дар таҷрибаи мо ҳамин корҳо ҳаст. корфармо маблағи ҷуброни зарар дар вақташ намеспорад. маблағи кӯмакпулӣ яквақта 5 сола музди мендеши бояд гирифтанаш дар кор якбора дар як вақт гирифтанаш дар кор. ҳамин ҳолатҳо мешавад ки корфармо маблағи намеспорад. баъд шахсҳои вобаста шахсҳои вай боваринокашон мо муроҷиат мекунанд ки ҳамин хел корфармо маблағи супордагишон не ҳамон мерем тафтиш мекунем ҳал мекунем ахир масъалаи ё суд метем ё прокуратура кади ҳамин масъала ҳал мекунем. ин маблағи калон мешавад. албатта ин масъалаҳо аз мадди назар дур намемонад. ина ҳатман пардохташа ҳамун ҷубронаша ҳамун тафтишоша ҳамаш дар доираи чорчӯбии қонун албатта назорат гирифта мешавад. бисёр хуб. ман ҳозир боварӣ дорам ки он нафароне ки тамошо карда истоданд шояд саволҳои зиёд ҳам доранд ва агар барномаи мо мустақим мешуд тамос гирифта метавонистанд ман боварӣ дорам ки саволборон мешуд ин студияи мо. акнун як чизи аз ҳама асосӣ ин намедонам менталитети мардуми мо ҳамин гуна аст ё ин ки дар фаҳмиши тафаккури баъзе аз мардум ҳамин гуна аксарияти одамон ҳамин гуна қолабҳои шахс шудааст. шахсе ки аз ҳуқуқҳои худ дониста дифоъ мекунад ӯро камтар дар ҳамун ҷомеаи меҳнатӣ гӯё қабул карда наметавонанд, фишор меоранд. на танҳо роҳбар дигар аҳли кор ҳамин гуна рӯҳия мешавад ки худи дигар коргарон ҳам гӯё ӯро аз чет карда бошанд, яъне дуруст қабул карда наметавонанд. чаро ҳамин гуна ҳолат ҳаст? хоҳари азиз гуфтанд ҳуқуқи худашона поймол кардагӣ аз тарафи корхонашон ин хел ҳодисаҳо бисёр мешавад. як ҷавон ба сафи қувваҳои мусаллаҳ даъват мешавад. пеш аз ба қувваҳои мусаллаҳ даъват шуданаш дар мақомоти иҷроия кор мекард. вақте ки ба қувваҳои мусаллаҳ даъват мешавад баъди хатми як соли донишҷӯ буд ва донишгоҳро хатм карда буд. баъди баргашта омаданаш бо кор таъмин намекунанд, ҳуқуқи корманда поймол мекунанд ва ба мо иттифоқи касаба муроҷиат мекунад. мо бо ҳуқуқшиноси шӯро якҷоя ба ҷои корашон муроҷиат мекунем, рафта вай мекунем ба ҷои кори аввалаш ҳамун корманда аллакай барқарор мекунанд. акнун ҳамун ҷавона баъд ҳамун коргоҳ ба чӣ хел қабул кардан? идомаи тақдири ва боз пайгирӣ мекунед ҳамун ҷавонро? хай мо
ҳоло намедонем ки чӣ хеле дигар шикоят набуд, шикоят накардааст, лекин мо назорат бурда истодем ки ин хел ҳодисаҳо такрор нашавад. касе ки моя мебинанд, роҳбарои ташкилотҳо мебинанд, бояд онҳо аз ин хел шахсҳо наҳаросанд, хафа нашаванд, чунки баъзан ҳолатҳо мешавад ки мо сармашқи кор, саргарми кор, лекин поинанги кормандоя ҳуқуқашро поймол кардагая хуdo мо бехабар мемонем. хуб мешуд ки ҳамин мана хоҳари азизамам ҳозир гуфтанд ки ман рафтам бар болои ин гуфтиянд ки ҳуқуқшиноси шӯро бузургов гуфтанд ки ман ҳуқуқ дорам, бар ҳамин ваяш бо ин одама қабул накардиянд. хуб мешуд ки ин роҳбаро хулосо мебароварданд ки нисбати ҳамин ин кормандоне ки ҳуқуқи худашона агар аз корфармо талаб кунанд, нисбати вай фишор овардан, ин хатои марз аст. аз фурсат истифода бурда корманд ҳуқуқ дорад. мо гуфтем шартнома бандад, аз корфармо ҳуқуқҳоша талаб кунад, соати кори худро муайян карда гирад, рухсатиҳоша гирад. он кормандоне ки ба шуғли ғайрирасмӣ даст мезананд, мана нисбати ваҳо чӣ мешавад? барои онҳо на ягон хел варақаҳои корношоӣ пардохт карда мешавад, собиқаҳои корӣ намешавад. вақте ки синни нафақа мешавад, ваҳо нафақаҳо буромадан ба имконияташон ҳам нест, чунки ягон ҷо ба кор карда маош гирифта андози иҷтимоӣ супурдагӣ не. мо бисёртар мехостем ки ҳамин кормандо ҳамин ҳуқуқҳои худашона аз корфармо талаб нею тариқи гуфтушунид бошад, як суҳбат бошад, як маслиҳатомезона. хуб мешуд ки ҳамкорӣ мекардану ҳамин ҳуқуқҳошона истифода мебард. вобаста ба мавзӯи имрӯза агар ягон пешниҳодҳо, таклифҳо бошад, мо шуморо мешунавем дар мавриди он ки чӣ хел мо ҳуқуқҳои коргарро фаҳмонда додана мо мумкин аст, чӣ хел ҳуқуқҳои ӯро риоя ё ин ки ҳимоя кардана мо мумкин аст. марҳамат, ягон пешниҳод бошад мешунавем. ҳар як корманд метавонад аз маблағи ҳисобии андози иҷтимоӣ 25% ҳисоб карда шуда, яъне ин аз маблағи 1.4% мегӯянд, барои солимгардонии кормандон дошта мегиранд. ҳар як корманд барои ба санатории курортӣ муроҷиат карданаш ба раиси иттифоқи касаба ё корманди ҳамин иттифоқи касаба муроҷиат мекунад. бо аризаи корманд ба навбат гирифта мешавад. маълумотномаи муассисаи тиббӣ пешниҳод карда мешавад ки дар он ҷо омадааст ки дар ҳақиқат ҳамин шаҳрванд эҳтиёҷ ба табобат дорад. сони протоколи кумитаи иттифоқи касаба яъне ҳамин коргоҳ 70% аз ҳисоби суғуртии иҷтимоӣ пардохт карда мешавад, 30% аз ҳисоби худи корманд. ва баъд аз он ки ҳамин корманд рафта истироҳат карда омад бозгашт, аз он ҷо талони бозгашт мегӯянд. анамуна роҳхата гурон омада бо иттифоқи касаба пешниҳод менамоянд. ман дар мавриди дигар чиз пурсидан мехостам. маслан як чанд сол пештар кӯмакпулӣ ба шакли ҳамун барои гирифтани дору, вақте коргар бемор мешавад, вақте вай ҳамун пешниҳод мекунад рӯйхати ҳамун дорувориҳое ки духтур навишта медиҳад, иттифоқи касаба онро дида аз рӯи он як кӯмакпулӣ ҳам медод, дорупулӣ. имрӯз ҳам ҳаст ҳамин гуна кӯмак? дуруст, то соли 2017 ҳамихе ҳолатҳо буданд барои ҷарроҳӣ, ҳама намуди дорухатҳо, ҳамин рецептҳо, касе ки балница беморхонаҳо ба табобат кунад, иттифоқҳои касаба ҳуқуқ доштанд. ҳамина як протокол карда дар асоси ариза ҳамин маблағҳои мо медодем барои ҳамон кормандо. дар асоси қарори нав фақат роҳхатҳо барои осоишгоҳ ва истироҳати тобистонии кӯдакон ба сарф карда мешавад. чӣ хеле ки ба ҳамагон маълум аст, 24 октябри соли 2019 вохӯри асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешваи миллат муҳтарам эмомули раҳмон ба фаъолони федератсияи иттифоқии касаба шуда гузашт ва аз тарафи ҷомеаи меҳнатӣ, яъне ки
аз тарафи ҷомеаи меҳнатӣ ба асосгузор усули ваҳдати миллӣ пешниҳод шуда гузашт ки ҳамин маблағи 1/4 яъне ки баланд карда шавад, ва ҳарчи зиёдтар кормандон баҳри солимгардонӣ ва харидорӣ намудани роҳхатҳо бисёртар гардад. Ин пешниҳод ба ҳамин хотир ва ин пешниҳоди ҷомеаи меҳнатӣ аз тарафи асосгузор усули ваҳдати миллӣ ба хубӣ пазирифта шуда ба сохторҳои қудратӣ супориш доданд ки оиди ин масъала корбарӣ намуда ба қонунгузорӣ, яъне ки қонуни ҷумҳурии Tojikiston дар бораи сухорати ҳатмии иҷтимоӣ таҳлил ҳо ворид карда шавад. ман ин қадар маълумоти дақиқ надараму медонам ки ба фикрам обязательно медицински осмотр ежегодно мегӯяд, муовини тиббӣ гузаштан ки ин ӯҳдадор аст корфармо ҳар сол коргарошо гузаронад. то кадом қадр ҳамин кор шудааст ба хиёлам ман то 50% ба хиёлам корхонаҳо нагузаштаастанд вахош. ҳамин масъалаи ман мебардоштае ки ҳамин чӯва то охира ҳамин кор аз тарафи корфармоҳо иҷро карда нашудааст. ҳолон ки бо мувофиқи талаботи санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон ин чиз ҳатмӣ мебошад. албатта дар соҳаи тандурустӣ дар баъзе ҳолатҳо дар як сол 2 маротиба аз муовини тиббӣ мегузарад ки ин ба кормандони хурди вай маблағи зиёда талаб мекунад. ҳамин сол дар вохӯре ки бо президенти ҷумҳурии Тоҷикистон шуда буд, мо ин масъалаи бардошта бидем ки ҳамин масъала ҳатмӣ ҳал шавад гуфта. бинобар ин нақшаи кории худи дастгоҳи президент ва ғайр аз ин ба ҳукуматҳо мактуб фиристода шудааст ки ҳалли ҳамин масъала дарёфт шавад гуфта. ҳукумати вилоят молия ва супориш додагӣ ки ҳамин масъалаҳои вақте ки тарификатсия пешниҳод карда мешавад, ҳамин тарификатсия ҳамина дохил карда истода ҳамин муовини тиббӣ маблағ гузорӣ карда шавад гуфта. яъне барои кормандони соҳаи тандурустӣ. албатта ин проблемаи паи худ боз проблемаҳои дигарро ҳам дошт. дар яке аз барномаҳои худ ки мо дар айнан нами студия матрах карда будем, вобаста бо ҷои кор таъмин шудани донишҷӯёне ки коллеҷи тиббиро хатм мекунанд. яке аз муаммоҳо дар он буд ки дар вақти таҷрибагузаронӣ ҳам онҳо бояд аз муоинаи тиббӣ гузаранд ва маблағи он хуб гаронӣ мекунад барои донишҷӯ. ин проблема буд ва пешниҳод ҳам карда буданд ки як қисман ё ин ки пурра ҳамин маблағ хуб аз ҷониби шояд давлат пардохт карда шавад. яъне рӯзҳои наздик албатта ин масъала ҳалли худро меёбад. ҳалли худ ёфтанаш дар кор дар ҳолати ҳалли худаш наёфтанд. албатта мо мониторинги ҳами шӯъбаҳое мегузаронем. ноҳияҳое навай накарда бошад, пардохт нашуда бошад, мо пешниҳоди худомое ба раёсати тандурустӣ ё ташкилотҳои болои мерасонем. ташаккур. қаноатманд ҳастед аз ҷавоб? хуб марҳамат. проблема ҳаст. ҳозир проблема соҳаи тандурустӣ бисёр. якумаш ин ки норасогии кадрҳо ҳам ба оварда шудааст ки вайрон шуда истодааст. сабаб чие? мо мегӯем ки ҳар як беморхона шодбоши шабонарӯзӣ дорад ва ҳо маҷбуранд ки бегоҳӣ навбатдории табибое ташкил кунанд. ҳамина мувофиқи графики тасдиқшуда, мувофиқи шартномаҳои дуҷоякорӣ ҳамин корро пеш мебаранд. лекин асаби норасогии ҳамин кадрҳо албатта соати кори ҳамин навбатдорое ки мо даъват карда мешавем соаташ зиёд мешавад. мисол агар маркази силли вилоятии гирим агар 33 воҳиди корӣ дорад, ҳамаги 18 коргар кор мекунад. 18 коргар 6 нафараш военкомат ба ҷалб мешавад. 2 нафарат обска бировад агар 10 нафар мемонад. чӣ хел када ва ҳамин шабонарӯзӣ таъмин карданаш дар кор? албатта соати кори зиёд мешавад. соати кори зиёд шудан баъд ва пардохт шуданаш дар кор. пардохт мешавад, ташкилотҳое ки омада ҳамин ҷе назорат мекунад ва ҳо пешниҳод мекунанд ки маблағ дошта шавад. барои чӣ? якунум воҳиди кори зиёд кор карда шудааст. якунум воҳиди кори зиёд шудагӣ бошадагар ва изофагорӣ ҳисоб мешавад. ва дуканата доданаш. яъне масъала печида аст. печида. лекин мо агар қонуни меҳната гирем агар
ҳаминҷур нависта шуда мондааст ки ғайриқонунӣ пардохт шуда бошадам аз коргар доштан мумкин не. маблағҳои калона ҳисоб карда маҷбур мекунанд ки ҳамин маблаға аз коргаро дошта шавад гуфта. вақте ки ҳамин маблағаша гирифта наметавонад ва фикр мекунад ки оянда таъминоти оилавӣ намешавад ва маҷбур мешавад ки ягон ҷои дигар баравад. барои ҳамин расиви бисёр рафта истодад. хадамоти назорати давлати дар соҳаи меҳнат дар ҳолатҳои хел ҳолатҳо мо ҳимояи кормандон мебошем. дар ин ҳолат аз рӯи табелҳои кориш изофакориш бошад, соатҳои рӯзҳои ид ва ё истироҳат ба кор кардагӣ бошад, мо аз корфармо талаб мекунем ки пардохти ва тибқи талаботи кодекси меҳнат ба тариқи якунум карата ду карата пардохт намояд. ҳолатҳое ки мо музди меҳнатиро нигоҳ доштан ва ё ставкаш ба ин хел мо вай намекунем. дар ҳолате ки мана ҳозир чихел муаллим гуфтан нарасидани кадрҳо, мо ҳамин корхонаҳоям рафта мебинем. аввалан мана инҷо намояндаи шуғули аҳолии вилояти Читиам мо талаб мекунем ки тибқи талаботи қарори 25 ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон корфармо ӯҳдадор буд ки аз ҳамин ҷойҳои кори холиш ба мақомоти шуғули аҳолиро ҳатман мактуби расм кунад. дар ҳолате ки роҳбари корхона мактуб намекунад, дар ҳолате ки вай талаб намекунад, албатта ин хел қонуншикӣ мешавад. дар ҳолате ки инҳо муроҷиат мекунад, инҳо ярмаркаҳои ҷойҳои корӣ мешавад. ман чанд ташро худам иштирок кардагӣ чандин қадар шаҳрвандои ман ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, Шаҳристон, Ғунчӣ чандша мо коргаҳи таъмин кардем. албатта дар ин ҷо бояд ки корфармо ҳамту иштинаш дар кор не масъулият ҳис карда мақомотҳои дахлдор бояд ки муроҷиат намешавад. албатта муроҷиат мешавад, чунки раёсати тандурустӣ якум пешниҳод мешавад ки мо ҳамин қадар кадр норасогӣ дорем гуфта раёсати тандурустӣ вазорати тандурустӣ муроҷиат мекунад ки ҳамин қадар кадр намерасад гуфта. лекин кадрҳои омсодагӣ узкопрофилни мебинем ва ваҳои хусусият дорад ҳамунҷанда нест. эҳё ҷоҳои вазнинанда нест. бинобар ин бо пуррагӣ ҳамунҷо мо бовак таъмин карда наметавонем. дар хита гапашон дуруст аст. ҳозир дар вилоят аз ҳама соҳае ки ҷои кори холӣ бисёр ин соҳаи тандурустӣ зиёда 600 та ҷои кори холӣ ҳаст. ха як 100 нафараш ҳамун коргарои техника бошад, зиёда аз 500 та ҷои кори маълумоти олии духтуро ба рост меояд. ҳама соҳае ки зиёд тандурустӣ ба рост меояд. лекин дар қайди ки мо ба муроҷиат мекунад ва гуфти вай ҳамшираҳои шавқат бисёртар муроҷиат мекунад ҷои кори, лекин ҳамун соҳае ки тандурустӣ пешниҳод кардад ҷои кори холӣ ба ҳамшираи шавқат ба нест, духтуро ба ҳаст, лекин мо дар қайди мо духтуро вуҷуд надорад. аксарият намебиёд. ҳамшираҳо таъмин, лекин анаму муроҷиат мо ба бисёр, лекин ҷои кори холӣ мо нест. тандурустӣ ба нест ҳамин чиз, лекин духтуро мо ба муроҷиат намекунад, лекин ҷои кори холӣ мо ҳаст. кадр норасогӣ. шумо гуфтед бештар ҳамшираҳои тиб муроҷиат мекунад. бештар муроҷиат мекунад. ҷои кори холӣ нест ҳамшира ба. лекин духтуро ҷои кори холӣ мо бисёр, лекин духтуро муроҷиат намекунад. на мо ба муроҷиат мекунад. да ино бо 100% таъмин ҳамин коргаро карди. ин аз шаҳодат метиҳад ки кадр дар ҷои кори ҳам нест, дар дигар ҷой ҳам нест. дар гуфташон кардем муҳоҷират меҳнати бисёртар рафта истодаст. ҳамин норасоии кадрҳо ин худаш аллакай як мавзӯи алоҳида барои баҳс аст. алҳол мо дар бораи ҳуқуқи коргар гап зада истодаем. мавзӯи мо ин аст. ба чӣ хулоса омадед марҳамат? ман ба хулоса омадам ки аллакай ман гашта аризаи худама гирифта баҳс кунам. ин раис аллакай ман кати ҳамун рӯз маълум буд ки кор ба мебаромадгӣ бошед бироед иншооти маҳсчои кӯҳӣ аз они шумо гуфтан. хай ҳам ту фикр кунед унҷа ҳамиқа мардҳо ҳамиқа бачаҳо ҳастанд, не ки мани зана маҳсчои кӯҳие спори достем. ман гуфтам не раис ин принцип уже. баъд ман аризаи худамро навиштам. ҳамин ман аллакай он кас ҳамроҳи ман ё ман ҳамроҳи он кас замон ёфта наметавонем. аллакай ман ҳамин нағз мешавад ки ҳамин то 3 сол мешинам, хай насиб бошад кор мекунам, оянда насиб набошад хай не. ин ҳолатҳо албатта шахсро аз касбаш, аз кораш шояд як андоза дилхунука мекунад, дилмонда ҳам мекунад. дар бештари маврид мо тавсия медодем ки ба ҳуқуқшиноси иттифоқи касаба кормандон муроҷиат карда ба ин ё он муаммоҳои худ посух гирифтанашон мумкин. ба масъалаҳои ҳуқуқии худ хуб роҳи ҳалли онро албатта шумо пешниҳод мекунед, роҳи ҳуқуқии онро фаҳмонда медиҳед. дуруст? албатта мақсад аз таҳияи барномаи имрӯза ин пеш аз ҳама мо кӯшиш кардем ки кормандон
меҳнаткашон ҳуқуқҳои худро донанд. роҳбарон бошанд дар баробари донистани ҳуқуқи кормандон онро риоя намоянд, зеро ки қадру қимати инсон болотар аз ҳама гуна меъёрҳои иҷтимоӣ меистад. барои иштирокатон дар ин барнома арзи сипос. То барномаи дигар дар амони худо бошед. хайр.